ببخشید. مایله. Кисть дар онҷо. Салом. Ин манам, беха, порҳо дар дасти мана. Беки порҳоро дар рӯи самон ва айҷаҳуй бихӣ. Гап нест, ҷонӣ, аммо самлай пул чӣ меша? Хубтарш камтар телевизордан бигира. چی نمود بود؟ چه خیلی نمودی دوخیه. писарам, эби, ман ҳамаашро хуб мекунам. Агар ту ба ман як шанси дигар бидиҳӣ, дар дили ман ҳар вақт ҷои ту холист. Отец встретит тебя на вокзале. Ман пешиш намерам. Что? Ман намехоҳам ба оҷа барам. Хонаи ман ҳамин ҷой. Макати шумо меистам, бибиҷон. Ота. Ирӯз ҳама рӯзи хубай дар зиндагии ман. Знаю, Тим. Но твоей маме нужно было к доктору, это не могло ждать. Кия дайҷа? Эй! Нашибед бизана сару кафи. Ором бош, натарс, ором бош.